Салом ба ҳама, дар ин видео мо кашлоки тон месозем. Ссилка барои скачат кардани кашлок дар поёни видео мешавад. Ва дар инҷа создат нови качлок нишон дага, ёки подключить существующий. Ва мо ки надорем кашлок, создат нови кашлока интихоб мекунем, ба воситаи Google аккаунт регистратсия мекунем. Ода пин-код нишон метавад, пин-кодмона менависем, дуюм бора пин-кодро такрор мекунем ва дар инҷа включить уведомлениеро интихоб мекунем, разрешита интихоб мекунем. Тамом, мо кашлокмона сохтем ва чӣ хел истифода бурдан мумкин аст. Настройкаро интихоб мекунем, дар инҷа валютаро интихоб мекунем ва дар инҷа валютаҳоро нишон дага, якумаш тонна ба USDT, евро, рубл, узбекский. Ха инҷа валютаҳо бисёре ва кадомеш ки шумода даркора, як валютаро интихоб мекунем. Ман валютаи тонна интихоб мекунам. Отправита интихоб мекунем. Дар инҷа мо метавонем дар ягон дустмон ба воситаи ҳамин кашлок пулрӯӣ кунем ва ҳаминҷа рақами кашлокша менависем ёки номша менависем. Продолжта интихоб мекунем ва чанд қадар пуле ки дар кора мегузаронем. Получита интихоб мекунем. Дар инҷа сканери рақами моро нишон дага, скопировата интихоб мекунем. Ҳамин рақамро рӯӣ кардем. Ба воситаи ҳамин рақам мо метавонем дар кашлокмон пул бигузаронем. Ва болода нишон дага получать токен отправляйте на этот адрес только тонкоин. Тон и токен вусети тон. Яъне ки дар инҷа гуфтагиае ки бояд ки шумо фақат ҳамин кашлоки тонда валютаи тонро рӯӣ карда метавонед. Агар шумо USDT ёки евро ягон чизи дигар рӯӣ кардед, пул намегузарад ва пулҳои шумо месӯзад. Сканерро интихоб мекунем. Ба воситаи сканер мо метавонем сканер кунем QR кодро. Аминията интихоб мекунем. Дар инҷа мо метавонем валютаро алиш кунем. Мисол гирем тонна ба USDT алиш кунем ва интихоб мекунем USDT-ро метавонем алиш. Купи тонна интихоб мекунем. Дар инҷа мо метавонем пул бихарем. Дар инҷа чӣ валютае дар кор монад, пул бихарем ва якумша нишон додагиае ки покупить по банковской карте Россия. Поёнишда нишон дага ки получить по банковской карте не будет работать с картами Россия и Белоруссия. Агар шумо картатон Россия ё Белоруссия бошад, кор намекунад. Ва якумша интихоб мекунем, открыто интихоб мекунем. Дар инҷа нишон дагаи рубл поёнишда бошад тон. Ва дар инҷа нишон додагиае ки 3042.81 тон мешавад. Континюро интихоб мекунем ва 3000 шумо ба тон алиш мешавад. Поён набошад, бо дигар криптокашлокҳоро нишон дага, биткоин, тизер, лайткоин ва дигар криптокашлокҳоро дар поён нишон дагиае ки дар инҷа метавонем криптокашлокҳо, криптотангаҳоро бихарем. Продата интихоб мекунем. Дар инҷа мо метавонем пуломона бифурӯшем ёки алиш кунем ва якумша интихоб мекунем. Мекушоем ҳаминро. Болода бошад кашлоки тонна нишон дага, поёнда бошад евроро нишон дагае ки 300 евро мешавад. Менависед чанд қадар пуле ки ба тон доред, менависед чанд қадаре доред ва инҷа нишон метавад чӣ номеш ки шумо дар кора, ҳамонша интихоб мекунед. Продата интихоб мекунед ва пули ки шумо тон доред ба евро ёки доллар алиш мешавад. За стейката интихоб мекунем. Дар инҷа нишон дагиае ки мо метавонем ва инҷа нависагиае ки участвуйте в стейкинге и получайте вознаграждение стейкинг держа 3 тон. Ва мо пул хоб мекунем. Дар инҷа ма бо дополнительный пул кор мекунем. Ба поёнишда нишон дага минимум депозит 1 тон бояд дошта бошем ва зарабатываете до 3,22%. Ва дуюмаш бошад 50 тонна, сеюмаш бошад 10 тон. Ва фоизашо нишон додагиаст. Агар включить уведомлениеро интихоб кунем, мо дар ҳамин барнома ягон навигари кишӣ сообщение меояд создат. Резервный копиро интихоб кунем. Мо метавонем он пин-кодмона бо дополнительный кодмона историяро интихоб мекунем. Дар инҷа историяи кори моро нишон метавад. Агар мо пул гирифтагӣ бошем ёки пул гузарондагӣ бошем дар он кас, дар ҳамин история нишон метавад ки кай, кадом вақт, чанд қадар пул гирифтагием. Браузерро интихоб мекунем ва дар инҷа версияи браузериш кор мекунад. Вақте ки мо кадом кашлоке ки ягон ҷо ягон сайта даромадем, сразу через браузер интихоб мекунад худаш ин барнома. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.